Бародару хоҳари рӯзадор, ки бо вуҷуди гармӣ ва рӯзҳои дароз ва бо вуҷуди корубори зиндагӣ рӯза медорӣ, барои ту башорат аст, яъне мужда ва хушхабарӣ аст. Шумо чӣ гуна худро тасаввур мекунед, ҳангоме ки дар рӯзи қиёмат аз байни тамоми мардум барои даромадан ба биҳишт шуморо нидо карда шавад? Субҳоналлоҳ, чӣ хушнасибӣ аст! Аз ҳазрати Саҳл ибни Саъд разияллоҳу анҳу ривоят аст, ки паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: дар биҳишт дарвозае аст, ки ба он Райён гуфта мешавад, ки танҳо рӯзадорон вориди он хоҳанд шуд ва ҳеҷ касе ғайр аз онҳо вориди он намешавад. Он гоҳ нидо карда мешавад, ки рӯзадорон куҷоянд? Пас онҳо бархоста вориди биҳишт мешаванд ва замоне ки вориди биҳишт шуданд, он дарвоза баста мешавад ва ҳеҷ касе аз он ворид намешавад. Ҳадиси муттафақун алайҳ. Ин ҳадис далолат бар фазилати бузурге барои рӯза ва рӯзадорон мекунад. Ба ҳамин хотир рӯзаи моҳи Рамазонро бо ихлоси комил ва бо риояи тамоми одобу мустаҳаботи он адо намоед, то Худованд шарафи ворид шудан аз дарвозаи Райёнро насибатон гардонад. Саҳар бархезу тоат кун, ки тоат бези ҳар кор аст. Саодат он касе дорад, ки пеш аз субҳ бедор аст. Дилам гӯяд, ки бархезам, ҳаво гӯяд.